ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. дар имрӯза видео мошинҳои фурӯшӣ. Мошинҳо аз тику саршидагӣ то Мерседеса ҳастай. Шумо дар комментариё нависонда будед, ҳаваи мошинҳоро ҳам дар ҳамин ҷо ҳузур доранд. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поини видео. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар вебсайти ман ё вайбери ман равон кунед. мо бепул реклама мекунем, бепул. мошини фурӯшӣ Opel Astra G, соли бароришаш 2003, объём мотор 1.6, сӯзишворияш бензин ва газ, коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 45,000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг зада маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротонро дар комментария бинависед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои мошинҳои заминҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мошини фурӯшӣ Smart Fortwo, соли бароришаш 2001, сӯзишворияш бензин, объём мотор 0.6, коробка передач автомат, кузов хачбек. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 28,000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. варианти алишам ҳастай. касе хоҳишмандай марҳамат. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг задан маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Mercedes Benz S-Class, соли бароришаш 99 сол, сӯзишворияш газ ва бензин, объём мотор 2, коробка передач механик, кузов седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархаш 55,000 сомонӣ. харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. мошини фурӯшӣ ВАЗ 2114, соли бароришаш 2008, сӯзишворияш бензини холӣ, объём мотор 1.7, коробка передач механик, кузов хачбек. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошинча тозаак аст. нархаш 24,000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. агар ки харидори аниқ занг занад, бо савдо ҳам карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. мошини фурӯшӣ Daewoo Tico, соли бароришаш 1995, объём мотор 1.1, коробка передач механик,
сӯзишвориаш бензини холӣ. кузов хачӯбек. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархиш 20 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099. соли бароришаш 2003. объём мотор 1.6. сӯзишвориаш бензин ва газ. коробка передач механик. кузов седан. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархиш 15 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Opel хачӯбек. соли бароришаш 1996. объём мотор 1.6. сӯзишвориаш бензин ва газ. коробка передач механик. кузов хачӯбек. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар бохтар, яъне Қурғонтепа. нархиш 39 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. алишам карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Mazda 6. соли бароришаш 2007. сӯзишвориаш бензини холӣ. объём мотор 2. коробка передач механик. кузов седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча тозаак аст. чихе ки шумо дар суратҳо дидестен, салонашам ҳамаш тозаак. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархиш 65 000 сомонӣ. харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Opel Zafira. соли бароришаш 2007. объём мотор 1.8. коробка передач автоматика. сӯзишвориаш бензини холӣ. кузов универсал. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархиш 60 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва савдо кунед. мо мегузарем ба дигар мошинҳое ки шумо интизорашон ҳастед. мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107. соли бароришаш 2007. объём мотор 1.7. коробка передач механик. сӯзишвориаш
бензин ва газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархаш 22000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг зада савдо кунед. мо мегузарем ба дигар мошинҳое ки фурӯшӣ шумо интизорашон ҳастед. мошини фурӯшӣ Hyundai Solaris. соли бароришаш 2016. объём мотор 1.6. коробка передач автоматика. сӯзишворияш бензини холӣ. кузов седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чихе ки шумо дар суратҳо дидесен, инам хи мошин тозаак аст. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 106000 сомонӣ. нархаш 106000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед савдо кунед. мо мегузарем ба дигар мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. мошини фурӯшӣ Lexus. соли бароришаш 2007. объём мотор 2.5. коробка передач автоматика. сӯзишворияш бензини холӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. яксола документ дорад. мошин ҳама ҷош 100% аст. нархаш 105000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед савдо кунед. мо мегузарем ба дигар мошинҳои фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ Opel Astra. соли бароришаш 2008. объём мотор 1.8-16. сӯзишворияш бензин. коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кондитсионераш кор мекунад. мошин қарор дорад дар Россия. нархаш 240000 рубл. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. WhatsApp ҳастай. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. ҳазор раҳмат ки то охира қатъи мо ҳамроҳ будед. бародаро, барои дастгирии мо як талай монед ва видеора паддилица кунед. пешакӣ ҳама киса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хайр дӯстони азиз, то видеоҳои оянда.